рӯзатон ба хайр бошад бинандагони азиз сархати рӯйдотро тамошо доред дар даҳдаққаи баъдӣ дар баробари дигар мавзӯъҳо аз баста шудани рои рӯшон бартанг мебини бафрезии шадид дар туркия кору рӯзгори зодагони тоҷикистон дар ин кишварро мушкил кардааст байден гуфт агар путин ба украина ҳамла кунад таҳрим мешавад ба ҳабдаҳ соли зиндон маҳкум гардидани клиники хушдоманашро дар фархор кушта буд русия шумораи квотаро барои таҳсили донишҷони тоҷик бештар кард хабарҳои дигарро низ дорем сангрезӣ боиси муваққатан баста шудани роҳи рӯшон бартанг шудааст ба гуфтаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон боришоти ҳафтаҳои пеш дар манотиқи кӯҳистонӣ ва гарм шудани ҳаво дар рӯзҳои ахир хатари фаромадани тарма ва сангрезиро бештар кард вазъият дар роҳҳои душанбе рашт лахш душанбе варзоб хуҷанд кӯлоб дар вузванҷ хоруғ ишкошин ва хоруғ мурғоб хатарнок боқӣ мемонад дар ҳамин ҳол ду рӯзи ин ҷониб мусофирони ширкати сомонер аз душанбе ба истанбул парвоз карда наметавонанд барфрезии шадиди чанд рӯзи ахир дар туркия кори фурудгоҳ нақлиёт ва корхонаҳо дар истанбулро фалаҷ кард ҳама парвозҳо боздошта шуданд ҳазорон мусофир дар терминалҳо ва роҳҳо дармонданд гузориши мо дар ҳамин бора аст рӯзи сешанбе бо дастури мақомоти туркия тамоми кормандони муассисаҳои давлатӣ ба рухсати маъмурӣ фиристода шуданд волии истанбул дар твиттер навишт ки мошинҳои хусусӣ бояд то нисирӯзӣ ба роҳ набароянд то ба хадамоти коммуналӣ дар тоза кардани барф халал нарасонанд ширкати ҳавоии тuркиsh airлiнs ҳам дар бораи лағви парвозҳояш огоҳ кард وضعیت در میدانی هوایی و ترمینال های فرودگاهی استانبول را شاهدان عینی به نوار گرفتند که در آنها دیده می شود کارمندان اتوبوس هایی در برف در مونده را با دست تلا می دهند در تالار های فرودگاه انبوهی آدمان جمع شده بودند بیشتر مسافران که به فرودگاه می رفتند در راهبندی های عظیم بند موندند рӯзи душанбе боми як амбори боркаш зери вазни барф фурӯрехи хушбаххона касе осеб надидааст зимнан вазъи ба амал омада ба кору зиндагии зодагони тоҷикистон дар туркия бетаъсир намонд чанде аз онҳо дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфтанд ки аз рӯзи душанбе коргоҳҳои онҳо баста шуда кормандонро ба хона рухсат кардаанд ҳаракати нақлиёти мусофиркашонӣ ва таксиҳо бинобар барфи зиёд дар роҳҳо қатъ шудааст онҳо маҷбуранд дар ин сардиҳо масофаи тӯлониро пиёдатай кунанд хатти интиқоли барқи манзилҳои баъзе аз онҳо зарар дидаву дар хонаҳояшон барқ надоранд рӯзи сешанбе парвози ҳавопаймо аз душанбе ба истанбул ҳам лағв шуд шуморе аз зодагони тоҷикистон ки ба русия сафар доштанд дар фурудгоҳи истанбул дармонда гурӯҳе аз онҳоро дар меҳмонхонаҳо ҷой додаанд айни оло холиам аэрпорт банд аста ва ҳеҷ касро намемонад на баромадан на даромаданд дар айни замон дар сафорати тоҷикистон дар анқара гуфтанд ки касе аз зодагони тоҷикистон ба онҳо барои кӯмакхоҳӣ муроҷиат накардааст шумо сархати рӯйдодро тамошо доред пойгоҳи низомии 21и русия мустақар дар тоҷикистон ба зуди беш аз 70 воиди техникаи низомӣ дарёфт хоҳад кард дар ин бора ҳафтаи ҷори александр лапин фармондеҳи ҳавзаи марказии ҳарбӣ хабар дод ба гуфтаи ӯ чунин кӯмакҳои низомӣ ба пойгоҳи русия дар қирғизистон низ расонида мешавад аммо дар бораи ҷузъиёти дигари интиқоли таҷҳизоти изофӣ ба ҳарду кишвар ҳанӯз гузориш нашудааст дар пасманзари сари қудрат омадани толибон дар афғонистон дар моҳи августи соли ду0азб низомиёни русия дар тоҷикистон бо силоҳу аслиҳаи нав ва муҳимоти низомӣ бештар таъмин шуданд ҳамчунин русияву ҳампаймонҳояш аз созмони паймони амнияти дастаҷамӣ дар тоҷикистон як силсила шои низомӣ барпо карданд пойгоҳи 21уи русия аз 7ҳазр низомӣ иборат буда дар қаламрави душанбе ва бохтар ҷойгир мебошад ба оғози размоиши нирӯҳои русия дар ҳамсоягии украина иёлои мааиамико ҳушдор дод ки дар сурати ҳамлаи русия ба украина таҳримҳои камаршиканеро алайҳи москав ва шахсан владимир путин ҷорӣ хоҳад кард ҷо байден раиси ҷумҳури амрико рӯзи 25 январ гуфт ҳамлаи эҳтимолии русия ба украина паёмадҳои бузурге хоҳад дошт ва ҳатто метавонад ҷаҳонро тағйир бидиҳад ӯ дар посух ба ин пурсиши як хабарнигор дар бораи таҳрими эҳтимолии путин гуфт бале ман чунин чизеро дар назар дорам 25 январ дар ҷараёни мулоқот бо ҳайати толибони афғон дипломатҳои мамолики ғарбӣ тақдими кӯмакҳои башариро бо эҳтироми ҳуқуқи инсон дар афғонистон пайваст доданд бо ҳамин аввалин сафари ҳайати 15нафараи ҳукумати толибон ба аврупо хотима ёфт дар арафаи гуфтушунид котиби давлатии норвегия ҳенрик тюн иброз дошт ки ин оғози як раванди бепоён нест ва дипломатҳои ғарбӣ дар назди толибон шарти назаррас хоҳанд гузошт норвегия ҳамчунин талаб кардааст ки ҳуқуқи инсон ба вижа ҳуқуқи занону ақаллиятҳо эҳтиром шавад ҷунбиши толибон дар моҳи августи соли гузашта афғонистонро таҳти тасарруфаш қарор дод аз он вақт ба ин тараф вазъи башарӣ дар афғонистон бадтар гардида интиқоли ёриҳои байналмилалии башарӣба кишар қшатъ шуд дар ин сафар пешбинӣ мешуд ки толибон барои эътирофи ҳукуматашон ва дарёфти кӯмакҳои молӣ талош меварзанд то кунун ягон давлат ҳукумати толибонро расман эътироф накардааст ҳомиёни ҳуқуқ толибонро бо поймол намудани ҳуқуқи занон ба таълиму кор ва ширкат дар ҳайати сиёсиву иҷтимоӣ муттаҳам мекунанд якзодаи тоҷикистон бо гумони ғорати ҳамсари овозхони марҳуми рус александр градский боздошт шудааст хабаргузории тас менависад умедҷон ҷаборови бстҳш сола ки қаблан барои додани порра ба муддати як сол зиндонӣ шудааст аз бсду январ бо иттиёми даст доштан дар ҳодисаи пурсарусадои ғорати сад мллион рубли марина каташенка дар ҷустуҷӯи федералӣ қарор доштааст ӯро тавассути камераҳои назоратӣ ки қиёфаро шиносоӣ мекунад дар ристгоҳи метрои миндилевская дастгир намуданд марина каташенка каблан ба пулис хабар дод ки рӯзи 16у январ дар роҳ се марди мусалла барқастона садама ташкил карда ба мошини ӯ нишастанд ва маҷбур карданд ки аз хонааш с0 мллон рубли русӣ пули нақдро ба онҳо бидиҳад овозхон ва оҳангсози маъруф александр градский моҳи ноябри соли гузашта бар асари бемории тӯлони даргузашт додгоҳи ноҳияи фархор сокини ҳамин ноҳия умеда шарифоваро барои қатли хуштоманаш ҳабдаҳ сол аз озодӣ маҳрум кард дар ҳукми додгоҳ омадааст ин зани сиюяксола моҳи ноябри соли гузашта бо баҳонаи ночиз бо хуштоманаш файзигул олимова ки паноупанҷсола будааст дар манзили зисташ муноқиша намуда бо корд ба гардан руй ва дастпанҷаҳои ӯ ҳашт маротиба зарба задааст ба гуфтаи манбаъ ҳодиса дар пеши чашми набераи шашсолаи олимова сурат гирифтааст و این زن در جای حادثه جون بخت است نظر ادوکات و نزدیکان امید شریف و به حکم هنوز دسترس نشده است ҳодисаҳои даст ба куштор задани келинҳо дар вилояти хатлон ва ҳамин гуна тоҷикистон бори аввал нест соли 2018 додгоҳи вилояти хатлон маҳпора ҳикматова сокини сиюнӯсолаи ноҳияи 5ро барои қастан куштани аъзои хонаводаи шавҳараш 8 сол аз озодӣ маҳрум намуд ҳамин гуна як сокини ноҳияи ҳамадонӣ барои қатли ҳамсар ва ду фарзанди хурдсолаш ба 24 соли зиндон маҳкум гардид русия шумораи квотаҳоро барои таҳсили донишҷӯён аз тоҷикистон дар мактабҳои олии ин кишвар 19 фо бештар кардааст ба гуфтаи намояндаи россатрудничест ва теъдоди квотаҳо барои тоҷикистон дар солҳои хониши 22 23 ба 750 адад расонида шуд то ин дамҷияти таъсили ройгони донишҷӯёни тоҷик дар донишгоҳҳои русия 6 адад квота ҷудо мешуд феълан дар ин кишвар наздики бсҳазор донишҷӯи тоҷик ба илмомузӣ фаро гирифта шуданд майли ҷавонни тоҷик барои таҳсилда русия бештар ба имтиёзҳои ин кишвар вобаста аст барои мисол ҳар хатм кардаи донишгоҳҳои русия соҳиби шаҳрвандии он кишвар хоҳад шуд ки ҳамзамон ҳаққи кор дар идораҳои давлатӣ дарёфти қарзҳои бонкӣ ва кӯмакпулиро низ фароҳам мекунад бинандагони гиромӣ акнун дар бораи қурби асори хориҷи дар тоҷикистон бароятон иттило медиҳам имрӯз б6 январ қурби ҳазор рубли русӣ 4с сомониву бс дирам арзиш дорад бонки милли я долларро сомониву с0 дирам таъин кардааст як евро бошад 12 сомониву 7с дирам мебошад дӯстони хубам ин чанд хабаре буд ки то ин лаҳза ба дасти мо расид матолиби дигарро метавонед аз вебсайти мо пайдо кунед дидори навбатии ман бо шумо азизон фардо дар ҳамин барнома хоҳад буд худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳ доратон